Ассалому алайкум, бинандагони арҷманд. Имрӯз чоршанбе, 26 апрел аст ва ин барномаи Ахбори Озодӣ. Дар нашри нави барнома ин мавзӯъҳоро дорем. Дубора ба кор сар кардани корхонаи Азот мушкили кишоварзони тоҷикро барои дастрасӣ ба нуриҳои минералӣ осон мекунад. Ай рӯи ҳамун чизда, доруда, ҳамун чанд қайки бисёр тим ҳамиқа ҳосилам мул мешавад. Баъди дастуру эроди президент дар бораи суръати интернет ҳам вазъ дар ин самт тағйир накард ва шикоятҳо кам нашуд. Рости гап, якуним моҳ, 2 моҳ эси ганда сусибат шудага. Созмони Милали Муттаҳид ва Москав ҳанӯз сарнавишти содироти гандуми Украина ба кишварҳои дигарро ҳал накардаанд. Корхонаи тавлиди нуриҳои маъдании Азот дар ҷануби Тоҷикистон дубора фаъол шуд. Ин корхона дар замони Шӯравӣ бунёд шуда, баъди ҷанги шаҳрвандӣ аз кор монд. Корхона борҳо аз даст ба даст гузашта, дар 10 соли ахир дар маркази моҷароҳои моливу пулӣ ва ҳатто сиёсӣ қарор гирифт. Ҳоло ки корхонаи Азот дубора ба кор сар кард, то куҷо метавон гуфт кори кишоварзону дастрасии онҳо ба нуриҳои минералӣ осон мешавад? Мирзонаби Холиқзод дар ин бора тафсилот медиҳад. Ғуломҷон Абдураҳимов деҳқон аст. Бо парвариши сабзавот ва гул машғул мебошад. Ба гуфтааш, назар ба солҳои пеш даромадаш хеле кам шудааст. Як сабаб камии нуриҳои минералӣ аст. Ин деҳқон умед дорад, ки бо фаъол шудани корхонаи Азот мушкили вай ва кишоварзони дигар осон мешавад. Ай рӯи ҳамун чизда, доруда, ҳамун чанд қайки бисёр тим ҳамиқа ҳосилам мул мешавад. Кам ҳай заминҳоро қувватшам нест, пору додан дар кор. Ҳам пору ҳам қимата, мисол як мошиниш 1000 сум, 1200 сум ҳамин хеле меистад. Хабари дубора ба кор сар кардани Азот, калонтарин корхонаи кимиёвии Тоҷикистон, деҳқононро шод кард. Гуфта мешавад, он ба харҷи 400 миллион сомонӣ аз ҳисоби соҳибкорони ватандӯст бозсозӣ шуда, соле то 200 ҳазор тонна нурӣ тавлид хоҳад кард. Ин дар ҳолест, ки ба назари Фаррухиддин Набизода, намояндаи Вазорати кишоварзӣ, талабот ба нуриҳои минералӣ дар Тоҷикистон 600 ҳазор тоннаро ташкил медиҳад. Ин корхона танҳо сеяки талаботи кишоварзони тоҷикро қонеъ сохтааст. Агар ҳамаи хоҷагию деҳқонии мо бо нурӣ таъмин шаванд, мисол нурӣ бо ҳамон нуриҳое ки мисол малакаи дониши истифодабарии меъёру мисол вақти нуридиҳиро пурра донистан лозим дорад. Яъне ки агротехникаи парвариша инчунин таъмини нурии минералӣ, яъне ки кадом вақт нуриҳои минералӣ истифода бурдан дар зироатҳо бояд хоҷагии деҳқонӣ пурра донистанашон зарур аст ва имконияти боз 50 центнер ҳосили зиёд гирифтан ҳаст. Бо назардошти андак будани мизони тавлиди ин корхона, тавре коршиносон таъкид мекунанд, камбуди нерӯҳои минералӣ ва гаронии нархи он ба пуррагӣ ҳал намешавад. Эҳтимоли бадтар шудани вазъ низ дар миён аст. Абдулманон Шералиев, иқтисоддони тоҷик, бар ин аст, ки агар ин корхона ва ин соҳа дар дасти монополист қарор гирад, мушкили кишоварзони тоҷик дучанд хоҳад шуд. Барои монополист аслан фарқ надорад, ки ӯ 100 тонн истеҳсоли воридот мекунад ё 1000 тонн. Барои он ки агар медонад, ки агар 100 тонн истеҳсол кард ё воридот намуд, 500 долларӣ мефурӯшад, агар 1000 тонн кард, 100 долларӣ мефурӯшад ва дар 100 тонн дар сурати истеҳсоли воридот 100 тонн ҳам ҳамон даромаде мегирад, ки аз 1000 тонн мегирад. Бинобар ин ба ӯ аслан ҳеҷ фарқе надорад, ки деҳқон чӣ қадар ҳосил мегирад ё нарх дар бозор чӣ қадар. Барои ӯ, ки як тоҷир аст, соҳибкор аст, барои ӯ даромади худаш муҳим аст. Корхонаи нуриҳои Азот дар 30 соли истиқлолият 3 бор хариду фурӯш шуд. То соли 2014 75% саҳмияҳои корхонаи Тоҷик Азот ба Дмитрий Фирташ, сармоягузори украинӣ, 20%-аш ба ҳукумати Тоҷикистон ва 5%-аш ба Хайрулло Саидов, писари соҳибкори зиндонӣ Зайд Саидов тааллуқ дошт. Аз соли 2016 байни ҳукумати Тоҷикистон ва ширкати Хенан Чжуния, гурӯҳи холдингии Чин, созишномае баста шуд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, ба масъулини ширкати чинӣ дастур дод, ки корхона дубора фаъол шавад, вале ин дастур низ иҷро нашуд. Соҳиби феълии корхона маълум нест ва ин ношаффофият сабаб гаштааст, ки онро ба яке аз наздикони раиси ҷумҳур нисбат диҳанд. Аз танқиди суръати интернет аз сӯи президенти Тоҷикистон тақрибан 4 моҳ гузашт, аммо ба гуфтаи коршиносони соҳа ва ҳам вакилони парлумон, вазъ дар ин самт баръакс бадтар шудааст. Ҳамин рӯзҳо даҳҳо нафар ба озодӣ ҳам аз кори ширкатҳои мухобиротӣ шикоят мекунанд. Баҳси интернети суст ахиран дар парлумон ҳам матраҳ шуд ва вакилон аз намояндаи хадамоти алоқа сабаб пурсиданд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддин. Мисол, Инстаграм безлимит гуфтаги, ҳама Инстаграм лекин кор. Суръати пасти интернет Шаҳзод Холиқов, донишҷӯи тоҷикро, нигарон кардааст. Баъзе китобҳоро аз тариқи интернет мехоҳад дастрас кунад, вале на ҳамеша муваффақ мешавад. Рости гап, як якуним моҳ, 2 моҳ эси ганда суси бад шудага. Тисел, компания Тисел анча, ман худам Тисел истифода мебарам, суста. Баҳс дар бораи суръати интернет ҳафтаи гузашта дар парлумони кишвар садо дод. Баъзе вакилон аз суръати пасти интернет нигаронӣ карданд ва бархе дигар аз Илҳом Атоев, муовини раиси хадамоти алоқа, пурсиданд, ки баъди дастури президент дар мавриди беҳтар кардани хидматрасонӣ дар ин самт чӣ кор кардааст. Ӯ посух дод, ки дар 3 моҳи ахир онҳо як ситод таъсис дода, суръати интернетро ба 100 гигабайт расонидаанд, ки дар қиёс ба гузашта беҳтар аст. Вале баъзе вакилон чизи дигар мегӯянд. Мутаассифона, имрӯз суръати ҳаракати интернете, ки имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро иҷро карда натавонист ва натавониста истодааст. Сабабаш чист? Барои чи ина бояд махсус шахсиятҳои масъуле, ки барои пурра ва ҳамтарафа дастгирӣ кардани сиёсати имрӯзии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва амалҳои ҳамаи ҳизбҳои сиёсии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки барои беҳтар кардани хусусиятҳои онҳо, яъне саъй кӯшиш мекунанд. Пойгоҳҳои санҷиши суръати интернет нишон медиҳад, ки аксари ширкатҳои интернетрасон бо суръати паст ба муштариён интернет медиҳанд. Масалан, ин ҷо ширкати Тисел дар компютер камтар аз 1 мегабит сония аст. Ба фарқ аз ин, дар дигар ширкатҳои интернетрасон суръати интернет баландтар буда, то 32 мегабит сония аст. Коршиносон бар ин назаранд, ки агар мақомоти тоҷик мехост, дар ин 3 моҳи ахир сифату суръати интернетро беҳтар мекарданд, вале вазъ баръакс бадтар шудааст. Ва мутмаин аз он будам, ки баъд аз гуфтарониҳои гуфтаҳои сарвари кишвар, президент, ва зери назорат гирифтани парлумон доир ба суръати интернет ва сифати интернет, умед бар он доштам, ки рӯзҳо, на ин ки моҳҳо, рӯзҳои наздик интернет беҳтар мешавад. Аммо мана моҳи дуюм аст, ки паси сар шуда истодааст, мутаассифона, суръати интернет хубтар нашуда истодааст. Ҳатто вақте ки ба гурӯҳи техникии ширкатҳо занг мезанӣ, онҳо ягон ҷавоби хубам дода наметавонанд. Фариштамо Гулова мегӯяд, аз нигоҳи техникӣ имкони беҳтар намудани суръати интернет вуҷуд дорад, вале чаро чунин кор сурат намегирад, барояш муаммост. Рӯзи 24 апрел як пурсиши хабарнигорони Радиои Озодӣ дар кӯчаҳои Душанбе нишон дод, ки сокинон дар бораи сифату суръати интернет назарҳои гуногун доранд. Беҳбудӣ нест, наоборот, суръат сусттар шудааст, баланд не. Нархи навошам қиматай, суръатшам сустай. Айни гап задан мечаспа, 135 сомон метие, мечаспа. Ну, камтар загрузка меравад, не ки назар ба пешина беҳтар шудагия. Дар ҳоле ки шикоятҳо аз кори ширкатҳои мухобиротиву мобилӣ тақрибан ҳар рӯз садо медиҳад, намояндагони ширкатҳо аз суҳбат дар ин мавзӯъ худдорӣ мекунанд. Масъулони хадамоти алоқа низ ба тамосҳои ба такрори мо посух надоданд. Бозори интернет аз соли 2018 зери назари ширкати давлатии Тоҷиктелеком аст. Пештар ширкатҳои интернетрасони Тоҷикистон ҳақ доштанд мустақилона аз хориҷа интернет бигиранд. Бо як тасмими баҳсбарангези хадамоти алоқа онҳо вазифадор шуданд интернетро танҳо аз идораи давлатии Тоҷиктелеком бихаранд, тағйироте ки ба назари коршиносон рушди соҳаро боз дошт. Чанде пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ акси ба дор овехтани саге дар Тоҷикистон мавзӯи муносибати бад бо чорпоёнро доғ кард. Ҳомиёни ҷонварон мегӯянд, тарбияи эҳсоси раҳму шафқат бояд аз кӯдакӣ ба роҳ монда шавад. Яке аз ин дӯстдорони ҷонварон сокини шаҳри Исфара Гулсина Муҳитова аст. Фарзон Муҳаммадӣ бо ин хонум дар Исфара шинос шуд. Лучше я это, за эти 10 сомон лучше я пряник куплю, говорю. Баъзан мешавад, ки барои як нон ҳам пул надорам. Як нони хушрӯе ҳавас мекунам, нархаш 10 сомонӣ. Мегӯям, не, беҳтараш ба сагҳо ширинӣ мехарам. Онҳо маро ҳимоя мекунанд. Медонед, баъзан меоянду мегӯянд, ки онҳоро куштан лозим. Табъам ҳамон рӯз бад мешавад, фишори хунам боло меравад, вале ман шикоят намекунам. Метавонам ба шӯъбаи рақами 6 рафта шикоят кунам, вале медонам, ки онҳо боз худи маро гунаҳгор мекунанду мегӯянд, ки саги бисёр неву як саг гирӣ намешавад. Ман онҳоро намехарам, ман аз касе онҳоро намегирам, Худо онҳоро мефиристад. Чӣ кор кунам? Кушта наметавонам. Он ҷо фурӯшгоҳи Имрон аст. Соҳибаш мегӯяд, биёед, ман як мошин меорам, ҳамаашро дар як ҷо ҷой карда ба кӯҳ мебарем. Биёед, бачаҳои ин фурӯшандаро ба кӯҳ барем. Ҳамин хеле муқоиса мекунам. Онҳо ба ман чӣ бадӣ карданд, ки ман онҳоро аз ҳаёт маҳрум кунам? Бинандаи азиз, шакли пурраи ин филм ҳафтаи равон дар вебсайт ва саҳфаҳои дигари Радиои Озодӣ нашр мешавад. Барномаро бо гузоришҳои дигар идома медиҳем. Дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид дар номае аз президенти Русия Владимир Путин хост, ки аз роҳи пешрафт, беҳбуд, тамдид ва тавсеа дар заминаи иҷрои баъдии созишномаи содироти гандум гом бардорад, то ирсоли гандуми тавлиди Украина аз роҳҳои Баҳри Сиёҳ идома ёбад. Антонио Гутерриш бо чунин пешниҳод ба Путин нома ирсол кардааст. Ҷониби Русия гуфтааст, ки ҳеҷ пешрафте дар иҷрои ёддошт миёни Русия ва котиботи Созмони Милал дида намешавад. Мушкил чи аст? Гузориши Садои Амрикоро дар ин бора ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдим мекунад. Хабаргузории ҷопонии Кёдо бо такя ба ҳукумати ин кишвар гуфт, гурӯҳи ҳафтгонаи кишварҳои пешрафтаи саноатӣ дар фикри тақрибан пурра манъ кардани содироти маҳсулот аз Русия мебошад. Рӯзи якшанбе собиқ президент Дмитрий Медведев гуфт, агар чунин қарор қабул шавад, Москав ташаббуси содироти гандумро боз медорад. Созишномае, ки порсол бо миёнҷигии Созмони Милал ва Туркия имзо шуд, интиқоли гандумро тавассути соҳилҳои украинии Баҳри Сиёҳ ба як анбор дар Истанбул пешбинӣ мекунад. Украина панҷумин истеҳсолкунанда дар ҷаҳон аст. Аз июли порсол наздики 28 миллион тонна гандум содирот шудааст. Коршиносон аз паёмадҳои асафбори қатъи иҷрои созишнома барои ҷаҳон ҳушдор медиҳанд. Агар созиши Баҳри Сиёҳ нав нашавад ва Украина содирот карда натавонад, ба пешбиниҳои ман, нархи ғизо дубора ба осмон мехезад. Русия моҳи март гуфт, созишномаро баъди анҷоми муҳлаташ 18 май нав намекунад. Москав гуфт, ки сарнавишти ёддошти тафоҳуми иловагиаш бо Созмони Милали Муттаҳид дар заминаи содироти маҳсулоти кишоварзии Русия бо сабаби таҳримҳои Ғарб бенатиҷа мешавад. Дар масъалаи бардоштани садди пеши роҳи содироти нуриҳои минералӣ ва гандум амалан коре анҷом нашудааст. Бо вуҷуди иддаоҳо, омори содироти гандум аз Русия соли гузашта ду баробар зиёд шудааст. Вале Кремлин мехоҳад Бонки кишоварзии Русия ба системаи пардохтҳои ҷаҳонии Свифт баргардад. Аз саргирии воридоти техникаи кишоварзӣ ба Русия, бекор шудани маҳдудияти бима ва дастрасии киштиву борҳои русӣ ба соҳилҳои беруна аз талабҳои дигараш аст. Мусаллам аст, ки ин талабҳо пурра иҷро намешаванд. Русҳо инро медонанд. Онҳо бори дигар бо баҳонаи ғизо мехоҳанд, ки ҳама хостаҳои худро ба даст оранд. Онҳо ин корро вақте мекунанд, ки мо тахминан ба нуқтаи авҷи низоъ ва қариб омадани украиниҳо барои ба қафо задани мавқеъҳои русӣ наздик мешавем. Агар Русия ташаббуси содироти гандумро қатъ кунад, чӣ хоҳад шуд? Агар Русия бихоҳад, ки хашин рафтор кунад ва роҳҳои ҳаракати киштиҳо минагузорӣ ва ё мавриди ҳадаф қарор гиранд, киштиҳо аз ҳаракат мемонанд ва нархи бима бисёр баланд мешавад. Соҳибони киштиҳо аз рӯи обҳои Баҳри Сиёҳ шино намекунанд. Ин ҳолат роҳи содироти гандумро буғӣ мекунад. Созмони Милали Муттаҳид ва ҳафтгона аз Русия тақозо карданд, ки ташаббуси содироти гандумро тамдид кунад, то ки афзоиши якбораи нархҳову буҳрони қишрҳои нодори сайёра роҳ дода нашавад. Бо сипос аз шумо, бинандагони азиз, ки то ин лаҳза Ахбори Озодиро тамошо кардед, барномаро ба поён мебарем. Рӯзу рӯзгоратон хуш ва то мулоқот дар барномаҳои баъдӣ, Худо нигаҳдор.